салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд абая ва куртау шарф тройко духтаро дубайст ки духтаро нархошун да ҳама ҷо 1700 сомон дар ин магазин аксия кардагиян духтаро. Доставкани духтарако доран ҳама ҷо да 1700 даҷа духтаро аксия кардагиян 1400 сомон кадаги анами намуд тройкошуна. Нигоҳ кунед аҷоибот фасонан ручной работа духтаро. Нигоҳ кунед пуштиш да чӣ фасонай. Ин се расветка дора, размеро ҳаст духтаро, доставка ҳаст духтаро. Сроға бозори Корвон, сеюм дарвоза, магазини 110 магазини шишагӣ духтаро, ай тарафи пажарка. Касе маълумота нафаҳмид, рақамои WhatsApp мемонам, маълумоти пурра ай савдогар мегиред духтаро. Ина ёрам як нимазори буд, ҳоз духтаро дар акси 1000 сомон кардагиян. Нигоҳ кунед, ёшам ҳам хе ручной работа, аҷоибот качество бори Дубай духтаро. Я бурача мегиред тоб дода нишонтие. Ина духтарако, нигоҳ кунед. Пуштшам ҳам хали ручной работа, ҳам хе санги бисёр дора, шарф дора духтаро, ремен дора. Пешшам ҳам хали сер сангак 1000 сомон духтаро. Остинша бинед чӣ хушро. Органза. Материалш органза духтаро. Боз ма дигар аст. Кабут, сангош беҳади бадпасан, сангошам қиматай, материалш органза. Инам ҳамчунин духтаро шарф дорад, ремен дорад. Качество бомба. Чизи як нимазорара 1000 сомон кадагиян духтаро. Духтарако анее платье омада ирам аҷоибот материалшам беҳади бадфасон, духчам беҳад хушроят, хеле лаваш парпарак дора духтаро. Да ҳама ҷо 500 сомона духтаро, дар инҷа 400 сомони размеро ҳаст. Ина бо расветкош бирӯзаам дора духтаро, зар дорад, бо оранҷеве дорад. Духтарако анее платьёрам материалошон ай ипек, ай нисхаи ипек гирифтаги доенга. Мо материал ҳар рӯз навор мекунем. Ина киртои гатовиш духтаро размеро ҳастай, нархаш 350 сомони. Ина озистая бо духтаро дигар расветкаша даҷа нишон метиҳам. Бо вай дорад сабзи салативи дора духтаро, коричневи кабуд дора бо. Ина касе харидора рақамои савдогар дар рӯи экран марҳамат нависен. Ина духтарако бо платья барои модаро размерои калон ҳастай. Нархи ирам духтаро ҳамчунин 350 сомон ҷаш хел манже дора, бо парпарак дорад. Размеро духтаро ҳатман ҳаст, нависен WhatsApp да. Духтарако размерои неёш ай 48 то 60, нархш 250 сомон, материалаш доингай духтаро, качество аҷоибот хушро, дастакош хеле манже дора. Ина духтаро нигоҳ кунед, материалшам материал хушро шута мепӯшдаги чизе духтаро, бори навай Туркиян духтарако. Баъд духтарако ни платье омада, нигоҳ кунед чӣ хеле хушро акай. Ҳоз мо да танаи савдогар нишон метиҳам. Нигоҳ кунед, аҷоибот фасонак, нархш 500 сомон дона дай оптин гирен, касе савдо да мегирад, бояд чӣ арзон мекунад ё Туркиян духтарако. Баъд духтарако ай магазин касе ки чизе харид мекунад, ай 500 сомон зиёд харид кунад, якта курта туҳфа мешавад. Духтарако бони намуд платье ҳастай, ирам бори Туркия духтаро, хелави поёнаш духтаро куртай холияй парпарак дора, остиншам хеле манже дор, размеро 48 то 60, нархи ям 500 сомон. Тоза турки духтаро, борои Истанбул. Духтарако анирам абая аҷоибак хушрока, нигоҳ кунед, капшон дорад, баҷи материали мисри дорад духтаро. Тигри 250 сомон духтаро. Нигоҳ кунед, размерош ҳаста. Ина касе да маҳбай марҳамат скриншот када WhatsApp савдогарда партен. Духтарако и платьёра бинед чӣ хел хушро акай. Ирам бори новинкай духтаро. Ҳозир ман ира мефаҳмонам. Касе ай ҳами як дона мехарад 200 сомона духтаро. Диден? Нами хеле санг дорад, озваи хушро дорад. Остинашам хушро, ҳамаш хушро качестваш. Ина духтаро нигоҳ кунед, пафлини ҳарчам доингай тигриян духтаро, размер дора. Ай агар як дона харед 200 сомон духтаро. Вақте ки айё ягон чи мехарад, ай 500 сомон зиёд харидорӣ мекунед, ята ай ин курта туҳфа мешавад духтарако. Ина духтарако бо платья 200 сомонӣ. Остине ирам ҳамчунин манже дора духтаро, размеротон ҳастай. Нархи донашон 200 сомон. Нархи оптови гире касе бачка размер мегирад духтаро, бо арзон мекунанд. Духтарако не платьёям бори нава, материалшонам хеле материалои мисрияй духтаро, мешуви ягон чи намешавад, ам хеле сер сангакай. Диден аҷоибот хушро. Ина болода бо дигар расветкош ҳаста духтаро.
размеро ҳаст духтаро, нархаш 300 сомонӣ. Зарди паст дорад, зарди баланд дорад, сабз дорад, кабуд дорад духтаро. Не ё чанд я? духтаракони ин намуд платьё омада ирам аҷоибот фасон материали и ду намуд сорт дорад духтаро. И сорти якумша духтаро ягон чи намешавад меши. Дар баъзем ё пад мезана безеб мешавад. Качестваш аҷоиб хушур, нархаш 400 сомонӣ. Нархи донаваш оптан гирем бояд чи арзон мекунад духтаро. Ина расветкаш, амидите расветка дора? Ана я расветка дигаш ниже дабде сар. Размером ҳаст духтаро. Я нақша мегир. духтарако платьёи вечерни нигоҳ кунед, инам аҷоибот хушрӯ. духтарако нархо ё 850 будан, ҳозир боша духтаро 500 кадаген аксия карден. Ина касе харидораи марҳамат нависен духтаро. И гразна розвичай рости телефона коричнева омадаи чи хеле. Хай бинен. Бо ай пеш мехоҳем бинем бозора сроға рафамон духтаро сеюм дарвозай. Сеюм дарвозай тараф пажарка магазини 110 духтаро рақамои савдогар дар рӯи экран. духтарако анами платьяра размерош кам мондаге, 2 дона мондаге, 1000 сомон мондаге, бори турки духтаро тозаҳай. Ҳозир духтаро 600 сомон метиян. На касе успед кана вечерни платья. Марҳамат, харидорони муҳтарам. духтарако ба ини намуд паплинои аҷоибот фасонаки лав доман. Лавоша нахали турдороз, ма я чай наздик нишон метиём. Ма рақамои савдогара мондам духтаро, бо адени сурат шумо мепартен, нависен. Ҳозир як доша нишон метиём, беҳад качестваш хушурибад. нигоҳ кунед духтаро, ирам аҷоибот фасони бад, даставкош қати духтаро, нархаш 750 сом. Амҷа меқапен. Ано бараш қапи абу махшур нишон тиём. Ина духтаро 1000 сомон будан духтаро, ҳозир аксия кадаген 750 сомон. Касе даставка мехоҳад, нашо даставка да қати хичон гап мезане. Не пешдоманам диден духтарако. Пешакшана хали тайёр. 750 сомон, як дона монда, касе успед кунад духтаро харид кунад. У 500. И 500 сомон буде духтаро, ин нишам нигоҳ кунед, аҷоибот хушрӯ. 750 сомон материал 1000 сомонара 750 кадаген духтаро. духтарако материала хушрӯ гишабина аҷоибот серсанги бад. Ҳамма ҷо да 1000 духтаро да магазини мехоҳарима боша 850 сомон. Ина касе канкариди харидора WhatsApp шонда нависен. Тарзи даставкара шумо да мефаҳмонанд духтаро, баъд чӣ хол қат мепӯшад, аз чот гирен ки чӣ хол мепӯштаги. Качестваш аҷоибот хушрӯ. барои арӯсако бо аҷоибот хушрӯ. Очои арӯсаам метавонанд пӯшан, холошонам метавонанд пӯшан, аммоошонам. Хулоса ҳамамон мепӯшем, бо арӯсада аҷоиботи бадайда. Диден? духтарако инами чизе ки якум нишон додагима, ина ба сурхш астай, баъд зардш астай 850. Анияш бо гулдора духтаро дига намуд, иёрам 850. То анами сиёҳ 850 сомон духтаро. Баъд ани дубайский шолко ҳаста духтаро, да ҳама ҷо 800 сомонай. Даже ма худам навор доштам 800 сомон буд, дар ҷа аксия 500 сомон духтарако диден. Се та расветка дораз, бо маяча ай наздик нишон метиём. Нигоҳ кунед духтаро. Арманский шолк духтаро. Ман навор доштам, усо дар канали Кормонтиҷим 800 сомонӣ буд. Ҳозир духтаро 3 метрш 500 сомон. 5 та расветка дошта духтаро. Ина фиолетовиш. Не ду та расветкаш дар иҷа духтарако, 3 расветка дигаш дар қатори боло. Баъд неёра духтаро я буд гай наздик нишон тиём. Нигоҳ кунед, ҳам хас серсангай ки. Розвича ҳам дорад духтаро, ишам ҳамчунин 850 сомон. Материалои бомба. духтарако материала хушрӯгиша бинен ҷа кардаҳай. аҷоибот фасон бори Дубай заводской сангошон духтаро, дар Тоҷикистон занг задаги нест ба аппаратои худмон. нигоҳ кунед, аҷоиб хушрӯ аст. Ма 3 расветка дорад, дигарошам нишон метиём. нархи ё 1200 сомон да ҳама ҷо духтаро. хоҳара ки мада 1000 сомон буд, ҳозир аксия кадаги 900 сомон кардай. ина касе харидора марҳамат метонен заказ кунед духтаро, даставкани духтаракои ман дорам. духтаро расветкоша нишон метиём, бинен. Ина бина чиқа фасонай. Диде? Да 900 сомон ҳеч ка хеле куртаи қимати ҷакарда наметиятон духтаро. Ҳама ҷуда 1200 1300 ира ҳама медона. Бо ина шивав домана духтаро.
на хардорони конкретный мархамат метонем бинависем. духтарако платье абая нигоҳ кунем. Ҳама ҷуда 1800 2000 неҷада якни мазор сомон духтаро. Як донаш монда касе успет кад харид духтаро бурд кад. Балхш духтаро алманалай. Бори тоза Дубай духтаро. Пушта мозини хали фасони дорад. Ручной работа духтаро. Якним 1000 сомон. Шарфам дорад, бори мен дорад. Тарафо нирам нишончиём ранги сабзиш будай ман даоҷа се та ранг нишон додам 1400 сомони 1800 будай 1400 сомон скидка кардагам мана остин шарф дорад курта дорад абая дорад духтарако шарфҳои Дубай Қашқар нигоҳ кунед ҳама борошон аҷоиб хушрувак и чанд сомон буд 250 сомон 250 сомон духтарако ишам 250 сомон нирам духтаро бори Дубай 250 сомон борои брендан духтаро ишам 200 сомон духтаро нигоҳ кунед чихе фасон нархаш 200 сомони иш чанд сомон нешан духтаро хушрума 200 сомони гирбишни тоза духтаро не органзо 200 Органзошон духтаро 200 сомон на расветка акошона бинен ҳамаш фасонак. Нешан 200 сомон буда духтаро. Ина ишчи? 200 сомон духтаро. Ҳами қашмондаги. Анами қачис шарфа кошомонда ина касе харидорай марҳамат успет кунен нависен ай наздик дидан хоҳе метонем бозори корон бин ай наздик бинен ани шарф 350 буд дашбуд ҷанда 200 сомон духтаро диден ман худам ирада як сай дидам 350 сомон аҷоибот хушрувакай духтарако суроғара фаҳмондам ҳама маълумотро дар бораи материал шарф румола абаяҳо додам ина харидорон бозори корвон сеюм дарвоза дар ай тарафи пажарка магазини 100 бита